дуруд мегӯем ба бинандаи донаву закии телевизиони Баҳористон. Барномаи «Интеллект» аст меҳмони хонадони шумо ва имрӯз мо таҳиягарон омадаем ба ноҳияи Шаҳрина ва айни замон қарор дорем дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45-уми ноҳияи Шаҳринав ба номи Шариф Сафарзода ва айни замон мақсад дорем ки сабқатро миёни хонандагони фаъоли ҳамин муассиса ба роҳ монда бошем ва агар бинандаи азиз бароятон идомаи барнома ҷолиб аст, пас мо шуморо бо худ мегирем. Меравем. салому алейкум, номи шумо? Ассалому алейкум, ман Бобоева Нозия, хонандаи синфи 11А. хуб, Нозия, мегуфтед ки чун шумо имсол хатмкунанда ҳастед ва мехоҳед оянда худро дар кадом донишгоҳ бубинед? Оянда мехоҳам худро дар донишгоҳи давлатии саёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон бубинам бар ҳайси забони англисӣ фаъолият намоям. хуб, ташаккури зиёд. Нозия, шумо мегуфтед ки боре ҳам барномаи «Интеллект»-ро тамошо кардаед? Бале. хуб, фикр мекунам агар тамошо карда бошед, пас бо шартҳои барномаи мо шинос ҳастед. Агар омода бошед, мо саволҳоро ба шумо пешниҳод намоем. Бале, омода ҳастам. хуб, омода бошед, саволи аввалро мехонам. Кадом паррандагон дар болҳои худ пулакчаҳо доранд? Ба фикри ман ҷавоб пингвинҳо мебошад. шояд паррандаи дигар бошад? Не. Ба ҷавоби худ боварӣ дорам. хуб, мегузарем ба саволи дигар. Ранги равғани кадом ҳайвон сабз аст? ҳайвони даранда тимсоҳ? шояд дилфинҳо бошад? Не. ҳайвони даранда аст тимсоҳ. Барои ҳамин равғанаш сабз аст. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. Мегузарем ба саволи дигар. Муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? Ситоплазма. ба ҷавоби худ боварӣ доред? Бале. хуб, ташаккури зиёд. Мегузарем ба саволи дигар. Организме ки дар натиҷаи сабзиши спораҳо пайдо мешавад чӣ ном дорад? Гематофит. дар фикр мекунем шояд ҷавоби дуруст дигар чиз бошад. Агар ба саволҳо ҷавоби нодуруст гардонед, шумо наметавонед соҳиби холҳои баланд гардед. Бале, ин гематофит мебошад. хуб, саволи дигар. Бофтае ки шакли моеъ дорад чист? Бофтае ки шакли моеъ дорад, ин хун мебошад. саволи дигар. Кадом омилҳо ба мувозинати химиявӣ таъсир мерасонанд? ин савол дорои се вариант бошад. аз рӯи вариантҳо шумо ҷавоби дурустро интихоб кунед. Варианти аввал фишор, варианти дуюм ҳарорат ва варианти охирон бошад консентратсия. ҷавобаш консентратсия. шояд фишор бошад? Не, дар натиҷаи мувозинати химиявӣ консентратсияро истифода мебарам. хуб, саволи дигар. фитонсидҳоро кадом организм хориҷ мекунад? растаниҳо хориҷ менамоянд. хуб, саволи дигар. Кадом макроэлементҳо ба таркиби ҳуҷайра дохиланд? Варианти як калсий, фосфор, оксиген, йод. Варианти дуюм фтор, карбон, гидроген, нитроген ва варианти охирон гидроген, оксиген, карбон ва нитроген. ба фикри ман ҷавоби дуруст ин варианти се мебошад. Гидроген, оксиген, нитроген ва карбон. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. саволи дигар. барои сабзиши тухм чӣ зарур аст? Варианти аввал об ва рӯшноӣ, варианти дуюм гармӣ ва хок ва варианти охирон бошад об, ҳаво ва хок. ҷавоби дуруст ин варианти эс мебошад ки дар он об, ҳаво ва хок барои парвариши тухм мусоидат менамояд. шояд дар ин ҷо хок зиёдтӣ аст? Не, зиёдтӣ нест. бо сабаби он ки тавассути хок растанӣ метавонад яъне тухм афзоиш ёбад. хуб, саволи охирон. кадом бофта ҳаракати организмро таъмин мекунад? бофтаи мушакӣ организми одамро таъмин менамояд. хуб, ташаккури зиёд. Нозия, мо 10 савол ба шумо пешниҳод намуда 10 ҷавоб гирифтем ва аз 1 то 10 ба ҷавобҳои худ чанд ҳол баргузорӣ мекунед? чанд холе ки шумо пешниҳод намоед. хуб, барое ки шумо боварӣ пайдо кунед ки то кадом андоза ҷавобҳои шумо дуруст буданд, то анҷоми барномаи мо мунтазир шавед. салому алейкум, номи шумо? номи ман Иброҳим. иброҳим, шумо дар синфи чандум таҳсил мекунед? синфи 11А. хуб, мегуфтед ки дар муассиса бештар ба кадом фанҳо шавқ доред? биология, физика, химия. хуб, агар Иброҳим шумо ба ин фанҳо шавқу завқ дошта бошед, пас шумо метавонед ки ба осонӣ ба саволҳое ки аз ҷониби барномаи «Интеллект» ба шумо пешниҳод мегардад ба хубӣ ҷавоб гардонед. агар шумо омода бошед, мо саволҳоро ба шумо пешниҳод кунем. ман омодаам. хуб, саволи аввал. кадом паррандагон дар болҳои худ пулакчаҳо доранд? пинвинҳо. шояд паррандаи дигар бошад? пинвинҳо. хуб, саволи дигар. ранги равғани кадом ҳайвон сабз аст? тимсоҳҳо. шояд дилфинҳо бошад? не дилфине, тимсоҳҳо.
хуб, саволи дигар. Муҳити дохилии немояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? ситоплазма, ташаккури зиёд. Саволи дигар. Организме ки дар натиҷаи сабзиши спораҳо пайдо мешавад чӣ ном дорад? гемотофит. хубтар фикр мекунем. Ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале ба ҷавоби худ боварӣ дорам. хуб, саволи панҷум. Бофтае ки шакли моеъ дорад чист? хун, саволи шашум. кадом омилҳо ба мувозинати химиявӣ таъсир мерасонанд? ин савол дорои се вариант аст ва шумо аз рӯи вариантҳо ҷавоби дурустро пайдо кунед. варианти аввал фишор, варианти дуюм ҳарорат ва варианти охирон бошад консентратсия. варианти дуруст консентратсия мебошад. шояд фишор бошад. фишор шида наметавонад консентратсия аст. тар фикр кунем, шояд фишор не консентратсия не ҳарорат бошад. консентратсия. Ман ба ҷавоби худ боварӣ дорам. хуб, мегузарем ба саволи дигар. фитонсидҳоро кадом организм хориҷ мекунад? растаниҳо, хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар ва иброҳим бояд зикр кунем ки саволи ҳаштуми мо дорои се вариант мебошад. бо диққат бошед. кадом макроэлементҳо ба таркиби ҳуҷайра дохиланд? варианти а калтсий, фосфор, оксиген, йод. варианти дуюм фтор, карбон, гидроген, нитроген ва варианти охирон бошад гидроген, оксиген, карбон ва нитроген. ҷавоби дуруст гидроген, оксиген, карбон, нитроген. яъне варианти сеюм? варианти се. хуб, саволи дигар. барои сабзиши тухм чӣ зарур аст? варианти аввал об ва рӯшноӣ, варианти дуюм гармӣ ва хок ва варианти охирон бошад об, ҳаво ва хок. об, ҳаво ва хок лозим аст. шояд дар ин ҷо хок зиёдатӣ бошад. не бо воситаи хок энергия мегирад. хуб, мегузарем ба саволи охирон. кадом бофта ҳаракати организмро таъмин мекунад? мушакӣ. ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале ба ҷавоби худ боварӣ дорам. ташаккури зиёд иброҳим. мо 10 савол ба шумо пешниҳод намуда 10 ҷавоб гирифтем. то анҷоми барномаи албатта мунтазир шавед ва хоҳед фаҳмед ки то кадом андоза ҷавобҳои гардонидаи шумо дуруст буданд. барои шумо барор мехоҳем. раҳмат. бинандагони азиз, саволҷавоби мо боз бо як иштирокчии дигар ба итмом расид ва айни замон дар пеш моро хонандагони дигар интизоранд. бо барномаи интеллект буданро фаромӯш насозед. меравем. салому алейкум. номи шумо? Шукран. шумо дар синфи чандум таҳсил мекунед? Синфи 11. хуб, мегуфтед ки дар муассиса бисёртар кадом фанҳоро мехонед? Русӣ, англисиро ман бисёртар дӯст медорам. хуб, ба ғайр аз оне ки шумо ба забономӯзӣ машғулед, боз ба фанҳои дақиқ низ шавқ доред? Бале, шавқ дорам. Биология, химия ва физика. аз байни ин ҳар се то кадомашро бисёртар мехонед? Биологияро. хуб, айни замон омода ҳастед ки ба саволҳои мо посух гардонед? Бале. хуб, агар омода бошед, бо диққат бошед. саволи аввалро мехонам. кадом паррандагон дар болҳои худ пулакчаҳо доранд? Пингвинҳо. шояд ин лаклакҳо бошанд? Не, пингвинҳо. хуб, мегузарем ба саволи дигар. ранги равғани кадом ҳайвон сабз аст? Тимсоҳо. ба ҷои худ бовар доред? Бале. мегузарем ба саволи дигар. муҳити дохилии немояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? Цитоплазма. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. саволи дигар. организме ки дар натиҷаи сабзиши спораҳо пайдо мешавад чӣ ном дорад? Гематофит. хуб, ба ҷавоби худ бовар доред? Бале. агар ҷавобатон нодуруст бошад, шумо соҳиби холҳои баланд намегардед. боварӣ дорам. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бофтае ки шакли моеъ дорад чист? Хун. хуб, мегузарем ба саволи шашум. кадом омилҳо ба мувозинати химиявӣ таъсир мерасонанд? шукрона аз ин се вариантҳо варианти дурустро интихоб кунед. варианти аввал фишор, варианти дуюм ҳарорат ва варианти охирон бошад консентратсия. Консентратсия. ба фикри ман ин ҳарорат аст. Не, консентратсия. хуб, мегузарем ба саволи дигар. фитонсидҳоро кадом организм хориҷ мекунад? Рустаниҳо. саволи дигар. кадом макроэлементҳо ба таркиби ҳуҷайра дохиланд? варианти а кальсий, фосфор, оксиген, йод. варианти дуюм фтор, карбон, гидроген, нитроген ва варианти охирон бошад гидроген, оксиген, карбон, нитроген. Гидроген, оксиген, карбон ва нитроген. яъне варианти сеюм? Сеюм. Бале. хуб, мегузарем ба саволи дигар. барои сабзиши тухм чӣ зарур аст? варианти аввал об ва рӯшноӣ, варианти дуюм гармӣ ва хок ва варианти охирон бошад об, ҳаво ва хок. об, ҳаво ва хок. чаро гармӣ ва хок не?
дар сабзиши тухм об ҳаво ва хок дохил мешавад. Барои сабзиши тухм ҳаминҳо лозим ҳастанд, таъсир мерасонанд. хуб, ташаккури зиёд мегузорем ба саволи охирон. Кадом бофта ҳаракати организмро таъмин мекунад? Мушакӣ. хуб, ташаккури зиёд, шукрона. бинандагони азиз, ин идомаи барномаи интеллекти аст ки шумо тариқи телевизиони Боҳористон тамошо карда истодаед ва агар шумо низ ба фанҳои дақиқ шавқу завқ доред, шумо метавонед ки ҳамроҳ бо иштирокчиёни мо ба саволҳо посух ҷӯед. Албатта ин низ метавонад савияи дониши шуморо рушд диҳад. Ва айни замон дар назди мо иштирокчии дигар қарор доранд. Биёед сараввал шинос мешавем ва пас он саволҷавобро оғоз мекунем. Салому алайкум, номи шумо? Салому алайкум. Ман Арипов Юсуф ҳастам. Хонандаи синфи деҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45 мебошам. Инчунин ман гирандаи стипендияи президентӣ дар ноҳияи Шаҳринав ҳастам. хуб, ташаккури зиёд. Юсуф мегуфтед ки оё барномаи интеллектро бори ҳам тамошо кардаед? Бале, тамошо кардам. пас фикр мекунам бо шартҳои барномаи мо шинос ҳастед, ҳамин тавр? Бале, шинос ҳастам. агар омода бошед, мо саволҳоро ба шумо пешниҳод намоем. Омодаам. саволи аввал. Кадом паррандагон дар болҳои худ плакчаҳо доранд? Пингвинҳо. хуб, саволи дигар. Ранги равғани кадом ҳайвон сабз аст? Ранги равғани тимсоҳҳо сабз аст. хуб, Юсуф медонед ки делфинҳо ранги пӯсташон кабудчатоб мешавад, инчунин бо сиёҳчатоб. Пас ранги хуни онҳо кабуд ва сиёҳ мешавад? Не, онҳо вақте ки пӯсти онҳо кабуд ё ин ки сабз бошад, ранги онҳо ҳамон тавр шуданаш мумкин нест. яъне танҳо тимсоҳҳо ранги сабз доранд. хуб, мегузарем ба саволи дигар. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? Ситоплазма номида мешавад. ташаккури зиёд. Мегузарем ба саволи дигар. организме ки дар натиҷаи сабзиши спораҳо пайдо мешавад чӣ ном дорад? ҷавоби ин савол гемотофит мебошад. ба ҷавоби худ бовар доред? Бале, бовар дорам. хуб, мегузарем ба саволи панҷум. бофтае ки шакли моеъ дорад чист? бофтае ки шакли моеъ дорад, ин хун аст. мегузарем ба саволи шашум. бояд зикр кунем ки ин савол дорои се вариант аст. кадом омилҳо ба мувозинати химиявӣ таъсир мерасонанд? варианти аввал фишор, варианти дуюм ҳарорат ва варианти охирон бошад консентратсия. Варианти охирон консентратсия. ман фикр мекунам ин фишор аст. Не, ман ба ҷавоби хуб қонеъ ҳастам. мегузарем ба саволи дигар. фитонсидҳоро кадом организм хориҷ мекунад? фитонсидҳоро рустаниҳо хориҷ мекунанд. хуб, саволи дигар. кадом макроэлементҳо ба таркиби ҳуҷайра дохиланд? варианти а калсий, фосфор, оксиген, йод. варианти дуюм фтор, карбон, гидроген, нитроген ва варианти охирон гидроген, оксиген, карбон ва нитроген. ба фикри ман варианти охирон гидроген, оксиген, карбон ва нитроген. хуб, ташаккури зиёд. мегузарем ба саволи нуҳум. барои сабзиши тухм чӣ зарур аст? варианти аввал об ва рӯшноӣ, варианти дуюм гармӣ ва хок ва варианти охирон бошад об, ҳаво ва хок. варианти охирон об, ҳаво ва хок. шояд об ва рӯшноӣ бошад? Не, варианти охирон об, ҳаво ва хок мешавад. саволи охирон. кадом бофта ҳаракати организмро таъмин мекунад? ба фикри ман бофтаи мушакӣ ҳаракати организмро таъмин мекунад. ба ҷавоби худ бовар доред? бале, боварӣ дорам. хуб, Юсуф, ташаккури зиёд. мо 10 савол пешниҳод намуда 10 ҷавоб аз шумо гирифтем. аз 1 то 10 ба ҷавобҳои худ чанд ҳол вогузорӣ мекунед? ман фикр мекунам ки ба ҳамаи саволҳои худ дуруст ҷавоб додам. хуб, барои оне ки бовариятон мустаҳкамтар ва комилтар бошад, то анҷоми барномаи мо мунтазир шавед. барои шумо барор мехоҳем. саломат бошед. салому алайкум, номи шумо? номи ман холиқзода меҳрона, хонандаи синфи 11 ҳастам. хуб, меҳрона, айни замон омода ҳастед ки ба саволҳои мо дар барномаи интеллект посух гардонед? бале. хуб, саволи аввалро мехонам. кадом паррандагон дар болҳои худ плакчаҳо доранд? пингвинҳо. ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар. ранги равғани кадом ҳайвон сабз аст? равғани тимсоҳҳо. яъне ранги равғани тимсоҳҳо сабз аст? бале. хуб, саволи дигар. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? ситоплазмаҳо. хуб, саволи дигар. организме ки дар натиҷаи сабзиши спораҳо пайдо мешавад чӣ ном дорад? гемотофитҳо. ба ҷавоби худ бовар доред? бале. хуб, саволи дигар. бофтае ки шакли моеъ дорад чист? бофтаи хун. ташаккури зиёд. саволи шашумро мехонам ва ин савол дорои се вариант аст. аз байни ин вариантҳо ҷавоби дурустро интихоб кунед. кадом омилҳо ба мувозинати химиявӣ таъсир мерасонанд? варианти аввал фишор, варианти дуюм ҳарорат ва варианти охирон бошад консентратсия. консентратсияҳо. шояд фишор бошад? не, ҷавоби сеюм консентратсия. хуб, саволи дигар.
фитонсидҳоро кадом организм хориҷ мекунад? растаниҳо, мегузарем ба саволи дигар. кадом макроэлементҳо ба таркиби ҳуҷайра дохиланд? ва ин савол низ дорои се вариант аст. меҳрона аз ин вариантҳо ҷавоби дурустро интихоб кунед. варианти а калсий, фосфор, оксиген, йод. варианти дуюм фтор, карбон, гидроген, нитроген ва варианти охирон бошад гидроген, оксиген, карбон, нитроген. варианти сеюм ҳидроген, оксиген, нитроген, карбон. саволи дигар. барои сабзиши тухм чӣ зарур аст? об ва рӯшноӣ, варианти дуюм гармӣ ва хок ва варианти охирон бошад об, ҳаво ва хок. варианти сеюм об, ҳаво ва хок. хуб, саволи дигар. кадом бофта ҳаракати организмро таъмин мекунад? бофтаи мушакӣ. ба ҷавоби худ бовар доред? бале. аз 10 саволе ки ба шумо пешниҳод шуд, шумо 10 ҷавоб гардонидед, ба кадом ҷавобҳоятон боварии хуб доред? ба ҳамаш. яъне ба ҳама саволҳо ҷавоби дуруст гардонидед? бале. салом алейкум, номи шумо? салому алайкум, ман Арипов Шодмон, хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45 мебошам. хуб, шодмон, шумо бори ҳам барномаи интеллектро тамошо кардаед? бале, тамошо кардам. хуб, фикр мекунам бо шартҳои барномаи мо шинос ҳастед, намедав? бале, бале. мо барои шумо 10 савол пешниҳод менамоем ва шумо 10 ҷавоби дуруст барои мо яъне пешниҳод кунед. саволи аввал. кадом паррандагон дар болҳои худ пулакчаҳо доранд? Пингвинҳо? ба ҷавоби худ бовар доред? бале. хуб, мегузарем ба саволи дигар. ранги равғани кадом ҳайвон сабз аст? фикрам тимсоҳҳо? хуб, агар тимсоҳҳо ранги равғанашон сабз бошад, пас товусҳо ранги равғанашон кабуд мешавад? тимсоҳҳо ранги сабз? яъне танҳо тимсоҳҳо ранги равғанашон сабз аст? тимсоҳҳо, бале. хуб, мегузарем ба саволи дигар. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? ситоплазма? хуб, саволи дигар. организме ки дар натиҷаи сабзиши спораҳо пайдо мешавад чӣ ном дорад? ба гумонам гемотофит? ба ҷавоби худ бовар доред? бале. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бофтае ки шакли моӣ дорад чист? шакли моӣ дорад? хун аст? ба ҷавоби худ бовар доред ё тахмин гуфта истодаед? боварӣ дорам. мегузарем ба саволи дигар. кадом омилҳо ба мувозинати химиявӣ таъсир мерасонанд? варианти аввал фишор, варианти дуюм ҳарорат ва варианти охирон бошад консентратсия. шояд консентратсия бошад? ман фикр мекунам ин ҳарорат аст. не, консентратсия аст. мегузарем ба саволи дигар. фитонсидҳоро кадом организм хориҷ мекунад? рустаниҳо? хуб, мегузарем ба саволи дигар. кадом макроэлементҳо ба таркиби ҳуҷайра дохиланд? варианти аввал калсий, фосфор, оксиген, йод. варианти дуюм фтор, карбон, гидроген, нитроген ва варианти охирон бошад гидроген, оксиген, карбон, нитроген. шояд варианти с бошад. гидроген, оксиген, карбон, нитроген. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. мегузарем ба саволи дигар. барои сабзиши тухм чӣ зарур аст? варианти аввал об ва рӯшноӣ, варианти дуюм гармӣ ва хок ва варианти охирон бошад об, ҳаво ва хок. варианти охирин об, ҳаво ва хок. шояд дар ин ҷо хок зиёдатӣ бошад? не, об, ҳаво ва хок мебошад. хуб, саволи охирон. кадом бофта ҳаракати организмро таъмин мекунад? бофтаи мушакӣ? ба ҷавоби худ бовар доред? бале. хуб, ташаккури зиёд. шодмон, мо ба шумо 10 савол пешниҳод намуда 10 ҷавоб гирифтем. то кадом андоза шумо ба ҷавобҳои худ баҳогузорӣ мекунед? то кадом андоза ҷавобҳои шумо дуруст буданд? ман ба ҷавоби додагии худам бовар дорам. хуб, ташаккури зиёд. то анҷоми барномаи мо албатта мунтазир шавед ва бовариятон мустаҳкамтар ва комилтар хоҳад буд. бинандагони азиз, саволҷавоби мо бо хонандагон ба анҷом расид ва натиҷа бошад чунин нишон дод. нозия бобоева тавонист ба 10 савол ҷавоби дурустро пешниҳод намояд. иброҳим аминов ба ҳама саволҳо ҷавоби дурустро пайдо намуданд. шукрона холиқова аз 10 саволи пешниҳодшуда 10 ҷавоби дуруст пешниҳод намуд. юсуф орипов иштирокчии навбатии барномаи мо буданд. ӯ тавонист ба ҳама саволҳо ҷавоби дурустро пайдо намояд. холиқзода меҳрона тавонист бо 10 ҷавоби дуруст худро дар барнома маърифӣ намояд. шодмон орифов низ тавонист ба 10 савол 10 ҷавоби дурустро гардонад. бинандагони азиз, қарор доштем дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45-уми ноҳияи шаҳри нав ба номи Шариф Сафарзода ва чуноне ки шоҳид гаштед, омӯзиши илмҳои дақиқ дар ин муассиса хуб ба роҳ монда шудааст ва чун анҷоми соли хониш дар соли таҳсили 2024-2025 мебошад, бо ҳамин ин нашри охирини барномаи интеллект мебошад ва дар таътил шуморо мебояд ки савияи дониши хешро боз ҳам мустаҳкамтар намоед ва дар давоми таътил беҳтарин барномаҳои телевизиони
телевизиони Баҳористон метавонад ки шуморо рӯҳ баланд сохта бошад. хуб бо барномаҳои телевизиони Баҳористон буданро фаромӯш насозед.